Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз 25 феврал соли 2024 қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ аввалаи Ҷиликӯл якшанбе бозори Ишбексаттору Гаравтӣ. Нархи кунҷора 4 сомону 50 дирам. Тонна гирен, ягон дирам арзон карда метиҳад. Даставкаш қатӣ бародаро. Навор кардагем говҳои гусоладор, буқои калон, живойбез, савдошудаги сари тарозу, шухорои живойбез, буқачаҳои майда, буқо барои бастан. Навор кардагем бародаро. Видеоро пурра тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавем бародаро. Мо видеоро сар кардем. Бародаро, навора сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ аввала Ҷиликӯл якшанбе бозор Ишбексаттору Гаравтӣ. Бародаро, савдо шудааст гови гусоладори якум гусола. Гусолаш буқача. Гусолаш буқачаи саҳар бига 4-5 литр шир дора гуфта фурӯхтааст соҳибаш. 8700 сомонӣ харидааст. Не гусолачаша буқача нар. Мана чочои гов 8700 сомонӣ харидааст. Ина бародаро гови гусоладори сия калгов. Мана гусолаш нарай мода. Гусолаш нар пача. Нарша 11000 мега муомила дора бо. Мана чочош. Шириш чанд хай? 5 литр 6 литр саҳар бега бародаро. Зависит ай бо хӯрокаш. Гов чандымзой? Дуюмзой мега. Бозор чӣ кард? Бозор чанд кард? 9600 бозор кардааст. Надодаст. Гов миёна қадуш пастара. Раиш карпат бародаро. Ира чанд гуфтӣ? 11000. Гусолаш нар мода? Мода гъноҷинчаи гусолаш 4-5 литр шир дорад. Саҳар бига 4-5 литр шир. Бозор чанд кард? Бозор то 9,5. То 9,5 бозор карда. Номерои телефонамон Гап зан. 938 Хоб 20 83. 2083 938 қати бародаро. Гарантияш қати Харидор боша занг мезанед. Адрес Колхозобод. Ҳамин ду гом даян номер будааст бародаро. Ина бародаро барои молкунӣ боша гови бузбалаи буруз. Гови калонай бародаро. Хоб нарша 12000 мега. 3 моҳ пеш буқа рафтаги будааст. Ако намед мега қапидаги боша хуби хуб. На қапида боша бо проверка мекунем бародаро. Бозор 9700 сомонӣ кардаистанд. 9700 бозор кардаистанд. ҳозирашта додагӣ нест. Qaysi kanal bu? Маъмур Азия. Бas tu bormayapmi? Tu bor berishdi. Саҳар бега 4-5 литр шир доштааст. Гов бегусала инеки. Бегусала бародаро. Гусалаша хона қапидаги. 905 04 20 60 бародаро. Харидоро боша ҳамин рақамода муроҷиат мекунед. Гови ширте бегусола 3 моҳа буғуз 9700 бозор кардаиста додагӣ нест. 12000 гуфтаи судагия бародаро. Мана говои гарантия бародаро. соҳибош ҳамиай ай Ҷиликӯл ай район. Я бародаро гови карпатай, лекин карпати майдай 13000 мега. нарша муомила дора бародаро. гови деҳқони худ мега 6-7 литр ҷӯшидаист мега. саҳарам ҷӯшида омодагӣ мега. ина чочош
гусола шай бародар. Гусола ча шай? Буқача будааст. Буқача паро дошам созак. Бачашам. Бозор 10000 камтар болотар када истам мега. 10000 камтар болотар када ҳозирашта додаги нест бародарам. бародаро савдо шид гови гусоладори маҳаллии зард 12000 фрукт аст бародаро. гусолаш буқачае. ози аю парашам навор мекунем бародаро. шириш бародаро саҳару бега 6-7 литр доштааст. гов камтарак хел чақонтарак. ё дуюм ё сеюм гусола. бародаро ина аспи модда якта зоидаги будааст. нақша 15000 мега бо муомила дора арзон мешава. бозор то 9000 кардааст бародаро. баландиш 9000 кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. бародаро нархи буқои фарбе килобаркаш инам ё 37 савдо шид. камтарак арзон шидаю хай савдо шида якум 37. инаиш 423 кило бромад. агар хато накунам каси дида бошам килошона дар комментария бинависен штоби мардум бифаҳма. аиш 400 болотар бромад иша намедонам. 37 сомонӣ фрукте мега соҳибаш. килобаркаш жувойбес. ина бародаро қушқоро килобаркаш рафтеста дитта як хела қушқори калони фарбе. Ду 63 кило ҳардуш. 262 кило ҳардуш якҷоя. 62-63 бромадестай да бародаро. 62-63 бромадестай. 262. бародаро живойвес 38 сомонӣ фрукт аст. 38 сомонӣ живойвес. қушқоро 263 килограмм. на килобаркаши буқои майда 241 кило. 241 сиёҳу шакл. nechi kilo qildi? 269. Qancha? Bu qancha savdo shit? 51. 5100 somoni. Mana 5100 somoni qancha savdo shit? Ha, 5100 ga. Bularning ichidan deyapsiz? 5,5. 5500 ya pochoy siyah. Arzon meshavad. Bozor nechini ko'ryapti? 9,5 ikkovi bir joyda. 9000 har dusha yak joya karda istay bor. Barodorov qachay safed zar bozor ира 4000 3950 3900 karda istay. Hozirashda dodagi next. Ина буд табу qacha barodorov 5,5 muomila dora ish siyah buda parodasham kam tar xubtar budas ira 6000 mega muomila. Bu ikon nech qilyapti aka?
Ha? Neç? Buyxon 45 so'rab turibdi. 45'ten. Yakov! 4500 her dışa 9000 bozor pursuzda istavda o'zirashda dodagi neyiz. Bu necha? 6 so'mlik qancha Buni 5 qilyapti? so'rayapti. Bira 5000 pursuzda istavda 6000 ara. Jallaki necha so'rayapti buni? 61. 6100 so'm. Buqa baroy bastan bozor pursuzda istavda 6100 so'm. O'zirashda dodagi neyiz var u dora. Doro setta bu qachayna. Nay har dışa 9000 bozor karda است. O'zirashda dodagi neyiz. Buni qancha qildi? 50. 5100 so'm qaraysiz. Chand qaraysiz? 5100 so'm hamın bu harakada ist. O'zirashda dodagi neyiz. Bira 4.5 kada ist. 9.5 kada ist. Har dışa yak joya. Ина бародаро тутта буқа савдо шуда иста барои бастан 13700 када иста. Мана ин ҳарду буқа ята калон ята майда. Бuna Baxtiyar aka savdo qilyapti. 13700 ga so'rayapti ekan, bergan yo'q hozircha. Ina barodaro buqo baroyi bastan 6500 yakta zardo yakta siyahtоб 6500 ham muomila dora bozor hozirashda narxi anik nakardast barodaro расчёти ҳами ай 800 то 1000 сума поёна гирифтан бигирен ай нархи гуфтагиш ай зардаш пародаш зур буда. Ина бародаро молои савдо шудаги даст ҷаядта 5.5 не буқаи сия буқа барои бастан онаиш уноҷинчай 3700 онаи буқача зур будааст ира 5000 харидааст бародаро тамошо кунед чӣ хел буқачаи 4 кунҷай 5000 харидааст ира 3500 сум иш хунojinay 3500 ҳамин буқачара ҳамин буқача зур будааст неки ҳамира дар комментария бинависен ки дар нархиш арзанда ҳаст ё не 5000 харидааст бародаро буқа аҷоиботай савдо шуда буноҷини фарбе борои гӯшт 6500 савдо шудааст бародаро 6500 ира 4.5 када ист ишам фарбе майдатарай ира 4.5 када ист додаги нест пулгириша 5 пушта истодагия ассалому алайкум бародаро якта гуноҷини фурӯшӣ пародаи аҷоиботай пародашахтон пули 8 моҳ шидагӣ нест ай 7 моҳ нав гузаштагиай кунҷора хӯрдагӣ нест вообще очаша полни худуш макида инам хел гусала шудагиай ҳоли 8 моҳ шудагӣ нест ай 7 моҳ нав гузаштагиай бе кунҷора ҳам хашидагиай кам кам шир мехӯрад то ҳозира инҷара хушрӯ тамошо кунед размерша калониша дарозиша аввал хушрӯ тамошо кунеду баъд харидорӣ кунед мумкин дар сиёмка калонтар бутова
адрес ноҳияи дӯстии аввала ҷиликул, вилояти хатлон. нарху навош бардоро 7200 сомония. бо кам таракша арзон мекунем. маслиҳат мекунем доставкаша.